ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. имрӯз душанбе 3 март. $100 баробар ба 1090 сомонӣ ва инчунин 100 евро баробар ба 1168 сомону 50 дирам. дӯстони азиз, дар видео лайк монед, ба канали мо тукмачаи подписатсияро зеркнед. раҳмат барои дастгирӣ. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад. ва мегузарем ба курси рубл. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза ба 122 сомону 80 дирам баробар аст. ва албатта дидестем ки рубл аллакай бозӣ кардааст, то чӣ қадар боло рафта буд. дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. албатта ин ҳама бар шумо маълум аст. пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем ки бо нархи арзон яъне ки 700 рубл шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебни зардоженос, штраф дар МВД, патент дар базаи МВД ва дигару дигар, ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом гӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.